салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем, ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экрана ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бори дига хоҳиш мекунем, ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Opel Vectra ҳастем бародаро, солаш 95 сол. Сӯзишвориш газ, бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш беҳтарин. Мошин бародаро вагон гирифтагӣ, як дастхати гаштагӣ, состоянияш бениҳоят хуб аст. Бародаро дасташ сум дар кор фурӯхта мешавад. ҳуҷҷатҳои созмонаш бочидагианд. қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. Наша 37500 мега. хайдори аниқ бошад, бо савдо мешавад. касоне хайдор бошад, марҳамат, рақамиро экранда муроҷиат кунед. маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед ва дастгирия фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. дигар мошини мо бародаро Mercedes аст. солаш 99 сол. сӯзишвориш газ, бензин, кузов седан, объем 1.8, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. мошин чӣ хел мебинед, тозаи мато коробка халдавишам созай. қарор дорад дар шаҳри Бохта. наша 77 мега. хайдори аниқ бошад, биё ай пеш мега. савдо мешавад. касоне хайдор ҳастед, барои маълумоти иловагӣ ва даст овардан рақамиро экранда муроҷиат кунед. мошини дигари мо бародаро Vectra ҳасташ. солаш 93. сӯзишвориш газ, бензин, кузов седан, объем 1.4, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. мошин бародаро i4 синемат кардагиай. мато коробка ходовиш 100%, 4 та баллони нав дорад. на ходвай, аккумуляторшам навай. ҳолати беҳтарин дай. бародар дасташона сум дар коре, бо нархи арзон фурӯхта мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. наша 15000 сомон мега. хайдори аниқ бошад, бо муомила дорад. бародароне ки хайдор ҳастед, барои маълумоти пурратара ба даст овардан рақамиро рӯи экранда занг занед. эълони дигари мо бародаро хонаи фурӯш аст. хона қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Фирдавсӣ. ду дар хона бародаро 6 сотии замин, 3 хонаи нимтайёри дигар дорад. яъне ки сохтмонаш пурра ба эҳтиром нарасидагӣ. бародаро ҳуҷҷатош 100%, об, свет дорад. чӣ хеле гуфтем, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. наша 160000 сомон мега. бо муомила дорад. хона гирдиш маҳкам, дарвоза часпондагӣ. марҳамат, касоне ки хайдор ҳастед, рақамиро рӯи экранда муроҷиат кунед. боз бародаро як хонаи дигар. хона қарор дорад дар шаҳри Бохтар, ҷамоати Қизилқалъа. 3 дар хона, 16 сотии замин, мактаб, магазин наздикиш ҳастед бародаро. ҳуҷҷатош 100%, об, свет дорад. хона қарор дорад бародаро, чӣ хеле гуфтем, шаҳри Бохтарда. наша 240000 сомон мега. бо камтар мега савдо мешавад. 4 тарафи хона маҳкам, 16 сотии замин.
марҳамат бародарон ки хайдур ҳастед, рақамро рӯи экран муроҷиат ки маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. бародарон трактор МТЗ-835 билан як гирифтагим. трактор состояниеш бениҳоят хубай. на ходу мақсад ҷош дамега заводӣ меша, ҳолати корида қарор дорад. бародар да срочно сум дар кори фурӯхта мешавад. МТЗ-80 бародарон коробкаш механик, саларкад сӯзишвориш дизел бародарон. ҳолаташ чӣ хеле гуфтем 100% ягон камбалӣ надорад. балоношам ҳолати хуб дар қарор дорад. қарор дорад дар шаҳри Бохтар наша 47 мега бо савдо мешавад. касоне хайдор бошед, марҳамат рақамро рӯи экрана занг занед. ин буд якчанд мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо ҳамихи мошин, хона, замин, квартира се бораи фурӯхтан ёки реклама дошта бошед, дар имо ёки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва касоне ки каналда меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародарон, бораи дастгирӣ, бораи лайк ва обуна шуданатон аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешраи мо ҳастед. хайр то наворҳои оянда.